шумо медонед ки аз ҳама зоти аспҳои хурдтарин қадашон ҳамагӣ 44 сантиметр аст ва рекордсменашон бошад соли 1975 ба қайд гирифта шуда ки қадаш 35,5 сантиметр, вазнаш бошад 9 килограмм. Асп яке аз ҳайвонҳое мебошад ки дар китоби Қуръони Карим сураи Сад Ал-Адият ба тарҷумаи тоҷикӣ даванда, аспони даванда омада шудааст ва дар бораи асп дар ҳадисҳои пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам омада шудааст. Асп ба ҳисоботи миёна тақрибан 25-30 сол умрро мебинад ва ҳамчун ҳайвони алафхӯр ҳисобшуда дар як шабонарӯз бояд аз 25 то 100 килограмм алаф истеъмол кунад. Обро бошад дар тобистон 30-60 литр, дар зимистон 20-25 литр барои асп муқаррар карда шудааст. Дар ҷаҳон тақрибан 200-300 зоти асп мавҷуд аст ки тибқи як хел маълумотҳо дар замони СССР 427 намуд будаанд. Зоти аспи арабӣ поктарин ва беназиртарин ба ҳисоб меравад ки дар маҷмӯъ дар ҷаҳон тақрибан 60 миллион асп зиндагӣ мекунанд. Аспҳоро аз рӯи зоту суръату аҷоибияшон хело қимат мефурӯшанд. Дар соли 1984 асп бо номи Нихилейтор 19,2 миллион доллар фурӯхта шуд. Асп дорои 5 ҳисси хеле инкишофёфта дорад: шунавоӣ, дарккунӣ, маззафаҳмӣ, дидан ва бӯй. Аспҳо ҳисси истисноии бӯй доранд ки ба шарофати онҳо асабонии савораро комилан эҳсос мекунад. Аспҳо низ ба бӯйи хун сахт муносибат мекунанд. Чашмони асп новобаста аз ҳамдигар ҳаракат мекунанд ва ба онҳо имкон медиҳад ки манзараи панорамиро гиранд. Ин ҳайвонҳо қобилияти фарқ кардани рангҳоро доранд. Инчунин метавонанд дар сурату акс дигар аспҳоро шиносанд. Асп қобилият дорад ки аз рӯи гапзаниятон фаҳмад ки шумо чӣ эҳсосот доред. Рекордҳои асп: баландтарин ҷаҳиши асп бо савора дар соли 1949 расман ба қайд гирифта шуда буд ки баландии он 2 метру 47 сантиметр буд ва ҷаҳиши дарозтарин ба қайд гирифтагӣ ҳамагӣ 8,4 метр аст ва худи аз ҳама аспи қадбаландро соли 1846 аз Великобритания ки бо тахаллуси Семпсон ба қайд гирифтаанд. Қадаш 2 метр 19 сантиметр, вазнаш бошад 1,5 тонн. Рекорд ҳамчун суръати тезтарин аспро дар аспдавонӣ ба қайд гирифтаанд. Қариб ки суръаташ ба 70 км/соат мерасид.